сокинони чанд бинои дуошона дар деҳаи истиқлоли ноҳияи рӯдакӣ аз он шикоят доранд, ки зиёда аз як моҳ боз барқ дар манзилҳояшон бештарин соатҳои шабонарӯз қатъ мешавад. вале ба қавли онҳо касе сабаби беогоҳии пешакӣ қатъ кардани барқро шарҳу тавзеҳ намедиҳад. ин ҳолат барояшон мушкили зиёд овардааст. 250 сом ман намехӯрам, гӯшт намегардам, свет ма пур мекунам ки ман дар рӯшанӣ бошам, дар гармӣ. ин чӣ хели зиндагиаемо, ин чӣ хели ҳолаемо. гурӯҳе аз занони ин маҳалла барои шикоят аз бебарқӣ назди ҳокимияти ноҳия рафтанд, аммо мушкилашон ҳамоно боқӣ мондаву ба суоли чаро барқашонро қатъ мекунанд посух наёфтаанд. нестай корои барқӣ надидемо, ягон чи нест. беогоҳӣ қатъ кардани барқ бештар аз як моҳ аст, ки дар тамоми минтақаҳои кишвар мушоҳида мешавад. ин дар ҳолест, ки дар санади шаҳрнома миёни шабакаҳои барқи тоҷик ва муштариён таъкид шудааст, ки сокинон аз қатъ шудани барқ бояд огоҳ карда шаванд. дар ширкати барқи тоҷик дар посух ба ин суол, ки оё қабл аз қатъи нерӯи барқ мардумро огоҳ карда буданд, касе посух надод. радиои озодӣ дигарбора ба ширкати барқи тоҷик номаи расмӣ расонд, аммо то замони таҳияи гузориш ба он посух нагирифт. бо таваҷҷӯҳ ба ӯҳдадориҳои тарафи ширкат ва муштарӣ, баъзе ҳуқуқшиносон бар инанд, ки хомӯшии мақомоту бидуни огоҳӣ қатъ намудани барқ нақзи ҳуқуқи муштариён аст ва онҳо ҳақ доранд тарафи дигарро то додгоҳ кашанд. зеро ба қавли онҳо беогоҳӣ хомӯш ва додани барқ хатарнокам ҳаст. ҳангоми фарз кардем ягон корҳои профилактикӣ гузарондан, ягон таъмирҳо гузарондан, яъне ки дар ҳангоми танаффус гузарондан, албатта ҳангоми эълон кардани танаффус албатта бояд муштарӣ пешакӣ огоҳ карда шавад. ҳатман дар қонунгузор худаш муайян кардагӣ аст. маҳдудкунӣ ин низ ҳамин хел аст. пешакӣ аллакай муайян мешавад ва маҳдудкунӣ худи ҳамон лимите ки дар мардум имрӯз мегӯянд маҳдудкунӣ аст. вақте ки норасоии барқ аст, дигар проблемаҳо ҳаст, мисол пешакӣ огоҳ мекунанд, муайян мекунанд ва огоҳ мекунанд. як рӯз пеш аз таҳияи гузориш бархе аз сокинони шаҳри хуҷанд паёмаке аз ширкати барқи тоҷик дарёфт карданд, ки дар он ҳушдор медиҳад дар сурати сарфакорона истифода накардан барқ дар манзилҳояшонро қатъ мекунанд. аммо дар бораи меъёри истифода чизе гуфта нашудааст. ҳозир ҳамаям сарфакор шудагӣ, чунки свето қимат шудагӣ уқоҷо. ҳамаям якта хонаи гарм карда мешинам. зимистон ба ягон хек хонаи мӯл гарм карда намешинем, ҳама якта хонаи гарм мекунем. як масъули ширкати барқи тоҷик дар шаҳри хуҷанд дар шарҳи паёмаки ин ширкат ба сокинон гуфтааст, ки он ба хотири сарфаи барқ буда хусусияти тавсиявӣ дорад. мақомоти тоҷикистон соли 2017 эълон карданд, ки лимити барқ дар тоҷикистон ба моли таърих табдил шудааст, вале бо гузашти 4 сол ҳанӯзам ҳолатҳои қатъи барқ такрор мешаванд.